духтарако нигоҳ кунен, ин хеле нарх ягон ҷода нестай. Нигоҳ кунен, ҳамин қадар обуфои фасони мактабӣ омадай. Медонен чанд сомонай? 70 сомон. бовар мекунен. ҳозир ҷудогона шумо да нишон метам кадом моделош ҳастай. Ина марҳамат биёен аз ами майда сар карда то синфи чанд размер дорем? То 36 размер ҳастай. Ина марҳамат ай 26 то 36 ҳастай размер. Нарх 70 сомон, качество беҳтарин. бо касе оптом мегира пачка арзон мешава. бозори Корвон тарафи Тилобозор даҳм дарвоза. нигоҳ кунен, нем даҳм дарвоза ки омаден ку ростаки биёин ҳафтум қатор дидена. иними таги ҳафтум қатор даян. ҳама қамадело фасона бовар кунен. ин хели модело ягон ҷода нестай. ин хели нарх ягон ҷода нестай. марҳамат успет кунен, биёен, бинен, харидорӣ кунен. нархҳои шок. заставка низ доранд, рақамҳо ҳаст дар рӯи экран, нависен шуна. Июра бинен охи қахушрувай тамошобино моделакора бинен. ин хели модело ягон ҷода нестай. нарх ку нархи беҳтарин. ина барои мактаб пойафзоли арзон муфассон мекуфтен. бовар кунен 150-180 сума пойафзолай 70 сомон шудагай. кадомеша мегирен ку 70 сомон. хушругиша бинен. ай ҳами размери 26 сар карда то размери 36 ҳастай. ина марҳамат нависен бори гуанҷу ая. сифати беҳтарин бори гуанҷу. ина моделакора бинен. аҷоиб хушруча охи. нархи беҳтарин. духтаро 70 сомон. тамомеша ба намеёвен. духтаро биёен. бозори Корвон тарафи Тилобозор даҳм дарвоза. тамоша бинен, нигоҳ кунен. даҳм дарвоза ки dur омаден ку то охира рияди ростаки биёен. ина ҳафтум қатора тагш даяд. ҳама намуди ами пояфзоло ҳамаги 70 сомон шидагай. необычные хушрувани модело тамошобино сифаташ даку гап нест. бовар кунен, ҳам фасончая, ҳам хушручая. медонен чанд сомон? 70 сомон. акция рафтеста 180-200 сомона пояфзол. ҳамаш ина мактаби аксияи калон 70 сомонӣ. мана ин намуда бинен чихо хушрувай. ай ҳами размери 26 то размери 36 меёбен. ина биёен духтаро омада наметонен. нависен шона доставкатон мекунанд. бозори Корвон тарафи Тилобозор даҳм дарвоза. ҳами даҳм дарвоза ки dur омаден рияди ростаки биёен ҳафтум қатор даян. тагинами ҳафтум қатор даян духтарако. мана марҳамат тамоми намуди пояфзолои мактаби ҳамаги 70 сомон. ҳамаш қиматиян. бовар мекунен. леки ози аксияшдагиай арзон 70 сомон. ва тамошобиноира бинен. анам хе пояфзолои новинкаям корейски стилоям акция дафтидагай бори гуанҷуай духтаро 180-200 сума пояфзолай. медонен чанд сум? 70 сомон. бовар мекунен 70 сомон. иҷада ҳозир чанд модели дигар ман шумо нишон метавам. 70 сомони. ина биёин харидорӣ кунен. нигоҳ кунен охи чихо хушручае. 70 сомон. бовар мекунен духтаро боракошон иша фасонай. ина кадомеша мегирен 70 сомон. тамошобино бозори Корвон да яъни ина марҳамат биёен. бозори Корвон ина инакоша бинен чихо хушрувай. бозори Корвон тарафи Тилобозор даҳм дарвоза. аями размери 26 то 36 пайдо мекунен. даҳм дарвоза ки dur омаден рияди ростаки то охира биёен духтаро таги ами ҳафтум қатор даян. ина марҳамат ина модел иша иш будига хебдай дидена духтаро фасонак. бовар кунен моделакошон да гап набудай. беҳтарин моделу беҳтарин дизайнако бо нархи дастрас 70 сомон. чизе мегирен 70 сомон. мана марҳамат тамошобино ина ин қисми болорам бинен. ана модел духтаро нигоҳ кунен. борои новинкаи гуанҷу омадай. медонен бо чихе акция кардаган. ина мехе бори нави фасона барои шумо акция эълон кардаган. подписчикои азиз нархошон 70 сомон. и акциятон чанд рӯз давом мекунад? то сентябр акция давом мекунад. успет кунен. инам ҷада нигоҳ кунен да корейски стило ҳам қадар туфличаву ҳам хелваякои хушрӯ макасимкои хушрӯ овардаgan. аз ами размери 26 то 36 ҳастай. нархаш 70 сомон. бозори Корвон тарафи Тилобозор даҳм дарвоза. инам даҳм дарвозаи Тилобозор духтаро dur омаден ку ростаки биёен. инам таги ҳафтум қатор даян. аз шумо нишонтим да. инам даҳм дарвоза ки dur омадед то инами ҳафтум қатора биёен. инами нуқтаи савдо. хулоса тамоми намуди пояфзол дариҷа 70 сомонай. ина туи пушакшам ҳастай. мисол мактабравакшам ҳастай. хулоса тамоми моделош ҳастай 70 сомон ҳамагӣ. анаи моделошам духтаро беҳад бисёр омадагия. нигоҳ кунен
چقدر خوش رو برای سایزی کم داره نه رزمیرای مایده هم هسته این مرامت همه مدلو اکت 170 70 سومون اسپت کنن تا اینمی سنتبر اینم خیلی ارزان بیاین خریداری کنن مرحمت حاضرش تا باری نو اومدگی رزمیر مدل تمام نموداش هم میابینی ربنین اخی همش باری گوانجو 70 سومونیش دیگه برای مکتب مدلای فسون دوران نگاه کنن چه خوشروچه برای سادیکو برای مثال توی روکو همه چی داینا پرازنیچنیوی فسون هم دوران خلاصه 70 سومون بزاری کربان طرفی تیلو بزرگ دهم دروازه که در اومدن دخترها ریادی روستا که تو آخر بیاین اینمی تاگی هفتم قطار داین بیاین خرید کنن همه 70 سومون آمدن نمیتونن نویسن شما دخترها نویسن دستافکتون میکنن